бо мақсади хушу хотирмон гузаронидани маъракаи гусели навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар ноҳияи восеъ чорабинӣ бо шукӯҳ баргузор гардид, ки дар он собиқадорони меҳнат, кормандони касбу кори гуногун, ҷавонони шуҷоъу далер ва волидони даъватшавандагон иштирок намуданд. зимни ҷамъомади тантанавӣ аз ҷасорату мардонагии ҳомиёни ватан ёдрас шуда, пеш аз ҳама ба падару модарон ва омӯзгорон барои тарбияи дуруsti чунин ҷавонони боматонат изҳори қаноатмандӣ кард ва афзуд, ҳар як ҷавони даврони соҳиби истиқлол дарк менамояд, ки сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кафили асли сулҳу субот ва амниятту якпорчагии Тоҷикистон мебошанд. Аз ин рӯ даъват ба амал оварда шуд, ки на танҳо дар забон, балки дар амал тамоми нерӯи худро ба он равона созем, то дар кору пайкори рӯзмарраи худ пайравони воқеии пешвои миллат бошем. Ман Сайдчои Саид Муҳаммад баъди хатми факултаи молия ва қарзи донишгоҳи Иқлоб ба комиссарияти ҳарбии ноҳия омада худро сабти ном карда ва дар қатори дигар ҷавонҳо ҳамчун сарбози ватан ба сафи артиши миллӣ равона мегардам. Мехоҳам, ки ватани худро муҳофизат намоям. сари вақт ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шудани ҷавонмардони синни даъватӣ баъди хатми муассисаҳои олии касбӣ ва дар ин замина иҷрои нақшаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар ноҳияи восеъ, шаҳодати андешидани тадбирҳои саривақтӣ дар самти баландбардоштани оммафаҳмонӣ ва бедор намудани эҳсоси ватанпарастии ҷавонон аз ҷониби масъулон мебошад. аз чеҳраи волидони даъватшудагон баръало аён буд, ки онҳо аз тарбияи ҳарбӣ ватандӯстӣ ва иҷрои қарзи виҷдонии фарзандони худ ифтихору сарфарозанд. ман Абдулҳақзода Суннатуллоҳи Ҳабибулло аз ҷамоати Худои Раҷаб деҳаи Пишони Боло имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват шудам ва хизмати ҳарбӣ ки 2 сола ҳаст онро ба итмом расонам ва мехоҳам баҳри кишварам содиқона хизмат карда ва аз падару модарони худам ва дигаронро муҳофизат кунам. ба ин муносибат аз ҷониби занону бонувон маросими нонгазон сурат гирифт, ки ин пеш аз ҳама бо мақсади ҳавасмандгардонӣ, беҳтар намудани раванди даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, баландбардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва ифтихори миллии ҷавонон нигаронида шудааст. дар идомаи чорабинӣ ба чанд тан навазкарон, ки ба курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ фаро гирифта шуданд, дар вазъияти тантанавӣ шаҳодатномаҳои ронандагӣ, инчунин ба дигар ҷавонони далеру ҳомии ватан, ки имрӯз сарбаландона роҳи хизмат дар сафи артишро пеш гирифтанд, ифтихорномаҳои Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи восеъ супорида шуд. дар фарҷам ба риболидарӯҳии иштирокчиёни чорабинӣ барномаи мукаммали фарҳангӣ иборат аз суруду таронаҳои дилнишин пешниҳод карда шуд. ин тантанаи шодиву фараҳи сокинони ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ аст, ки ба муносибати оғози мавсими баҳории гусели навдаъватшудагон барои шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар ҳамоҳангӣ бо навои суруду мусиқӣ ва шиору овезаҳои ҷашнӣ фазоро фарогир шудааст. ба ин муносибат бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, намояндагони касбу кори гуногун, гурӯҳи навдаъватшудагон ва волидони онҳо шурӯъ аз назди муассисаи комиссарияти ҳарбии ноҳия то кӯчаи марказӣ, ки макони асосии баргузории чорабинии ҷашнӣ интихоб шуда буд, бо табли шодиву сурури беинтиҳо роҳпаймоии идона доир гардид. оростани чунин маросими ҷашнӣ ва дар шакли оммавӣ қайд кардани рӯзи гусели навазкарон, ки ба ҳукми анъана даромадааст, рамзӣ буда баёнгари таъмини сулҳу субот дар кишвар ва муттаҳидии мардуми Тоҷикистон аст, ки сарчашмаи асосии пойдории ин арзишҳо пеш аз ҳама аз устувории артиши миллӣ ибтидо мегирад. пас месазад, ки ин рӯзро бо ифтихор таҷлил кард. бо ташаббус ва дастгириҳои ҳамешагии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҷдиду навсозии инфрасохтори қисмҳои ҳарбӣ таъмин гардида, барои сарбозону афсарони қисмҳои низомӣ шароиту имконоти хуби хизматӣ фароҳам оварда шудааст. ҷавонон низ бо дарки масъулияти бузурги ватандории худро ҳамчун нерӯи пуриқтидори ҳимоятгари сарҳади давлатӣ ва посдорони дастоварду арзишҳои умумии миллӣ дониста, ҳамчун сарбозони ғаюру шуҷои ватан азм доранд, ки баҳри ҳифзу таъмини амнияту оромии сартосарии Тоҷикистони соҳиби истиқлол хизмати модар ватанро сарбаландона адо менамоянд. ман имсол донишгоҳи давлатии молия ва иқтисодро аз рӯи ихтисоси технология иттилоотӣ идоракунӣ дар иқтисодиёт бо дипломи аъло хатм кардам ва дар пеши худ мақсад гузоштам, ки ба хизмати ҳарбӣ равам ва ин хизмати ҳарбӣ қарзи ҳар як мо ҷавонон мебошад. мо ҷавонони ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо як ифтихор ба хизмати ҳарбӣ рафта истодаем. волидонро зарур аст, ки чун насли калонсол фарзандонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва эҳтиром гузоштан ба муқаддасоти миллӣ тарбия намуда, онҳоро барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ омода намоянд. ҳамчун русуми дерина дар идомаи чорабинии ҷашнӣ оини нонгазон доир шуд, ки ифодагари таъкиди волидон барои содиқона адо намудани қарзи
марзи шаҳрвандии фарзандон ва ваъдаи онҳо барои иҷрои рисолати ҳимоятгариву посдоштани масъулияти пуршараф ва пас аз анҷоми хизмати ҳарбӣ бо ифтихору рӯҳияи болида баргаштан ба оиларо собит менамояд. Дар интиҳои чорабинӣ аз ҷониби ҳунармандони ноҳия барномаи ҷолиби фарҳангӣ пешниҳод гардид, ки фазои чорабиниро боз ҳам фараҳбахш намуд. ҳамрӯхон раҷабзода сокини ноҳияи ёвони вилояти хатлон чун дигар ҷавонони баъуру номуси мамлакат бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ ва ифтихор аз миллату давлати хеш дар рӯзи аввали даъвати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуд. ӯ сазовори унвони пуршарафи сарбоз шуданро барои худ мояи ифтихору фараҳмандӣ дониста, иҷрои ин рисолати ҷавонмардиро қарзи виҷдониву фарзандӣ назди модарватан меҳисобад. میخواهم برای حمایت وطن و مادر خود و ادا نمودن قرض فرزندیم در نزد وطن به خدمت حربی روم. من مثل دیگران سالانم با کمیسریت ناحیه یوان آمده خودم را به قید مانده در رانندگی خوانده‌اش صاحب کاتگوری B گشتم. дар ин рӯз шодиву нишоти волидайн ва даъватшавандагон беҳаду канор буд. падару модарон бо хушнудӣ фарзандонашонро ба дифои ватан хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон гусел намуда, барояшон тавонмандӣ, матиниродагӣ ва шуҷоатмандӣ дар адои хизмати ҳарбӣ орзу намуданд. فرزند عزیز خیش را به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان اعضا نموده و او را با تنتنه گسیل نموده ایستاده‌ایم. امروز در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان شرایط خدمت خوب به راه مانده شده است و از همه جوانان دعوت به عمل می‌آورم که آمده به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان شامل شده خدمت وطن مادر را ادا نمایند. дар рӯзи аввали даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон низ нақшаи даъват ба пуррагӣ иҷро шуд, ки бозгӯи боло рафтани эҳсоси хештаншиносии ҷавонон ва маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, инчунин натиҷаи пайваста ба роҳ мондани чорабиниҳои маърифатӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон ва комиссияҳои даъватӣ дар байни ҷомеа мебошад. ба муносибати рӯзи даъватшаванда дар ноҳияи Ёвон бо иштироки масъулини ноҳия ва даъватшавандагон роҳпаймоии осоишта ва чорабинии пуршукӯҳи тантанавӣ баргузор гардид. зимни чорабинӣ қайд гардид, ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар баробари адои қарзи фарзандӣ ҳамчунин барои ҷавонон мактаби шуҷоату ҷавонмардӣ ба ҳисоб меравад. онҳо ҳангоми хизмат дар артиши миллӣ ҷисману рӯҳан обу тоб ёфта ба зиндагӣ ҳамаҷониба омода мешаванд. даъватшавандагоне ки имрӯз аз ноҳияи Ёвон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда мешаванд, мо боварӣ дорем ки бо як ҳисси масъулияти баланди шаҳрвандӣ ин қарзи шаҳрвандии худро ки хизмат ба модарватан мебошад сарбаландона адо менамоянд ва ба назди падару модари хеш баргашта барои халқу ватани азизи худ содиқона хизмат менамоянд. дар заминаи дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол аз сол инфраструктураи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат мукаммал гардида шароити хизмат ва буду боши сарбозону афсарон беҳтар шуда истодааст. ҳамин аст ки ҷавонон бо ифтихороти хос ва эҳсоси гарми ватандӯстӣ ба сафи артиши миллӣ пайваста дар ҳимояи марзу буми ватан ҳифзи дастовардҳои соҳибистиқлолӣ ва таъмини амнияту оромӣ саҳм мегузоранд. маъракаи баҳории даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар шаҳри Исфара муташаккилона оғоз гардида гурӯҳи аввалини ҷавонони матинирода ки бо амри дилу виҷдон азми хизмати модар ватан карданд бо тантана ба хизмати ҳарбӣ гуселонида шуданд. дар нахустин рӯзи сафарбарнамоӣ ва гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ҷамоатҳои диҳотии Воруху Чоркӯҳ аз иҷрои меъёрҳои муқарраршудаи даъватӣ бо сарбаландӣ паём расониданд, ки аз оғози нек ва муташаккилонаи маъракаи даъватӣ башорат медиҳад. ҳифзи сулҳу субот ва побарҷо нигоҳ доштани истиқлоли давлатӣ вазифаи мо ҷавонмардон аст. аз ин рӯ мо ҷавонони далеру шуҷои Исфара омодаи хизмат ба ватан ва ҳимоягари марзи буми хеш мебошем. хизмат ба модар ватан вазифаи муқаддас буда шарафёб гаштан ба ин рисолати бузург бахти ҷавонмардӣ, оини ватандорӣ, садоқати фарзандӣ ва нангу номуси шаҳрвандӣ мебошад. мо имрӯз ҷавонмардони шаҳри Исфара бо хоҳиши худ ва амри виҷдон тасмим гирифтаем ки ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шавем ва ватани худро аз ҳар гуна душманҳо муҳофизат намоем. ман модари даъватшаванда ҳамроҳи Шаҳбозҷон мебошам. имрӯз ман шод аз он ҳастам ки фарзанди азизи ман ба сафи
قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان سفربر شده ایستاده است. امروز جوانان سربلند و با اور و ناموس درک میکنند که حفظ وطن قرض جوانمردی بوده، حمایه مرز و بوم و تامین امنیت و آسودگی مایه افتخار و شرف محسوب مییابد. به صف قوه‌های مسلح آمدن جوانان پدیده سروربخش بوده. شهادت آن است که جوانان ما بهر حمایه مرز و بوم اجدادی خویش تحکیم و صلح و آسایشتگی و دستگیری سیاست اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت همطرفه آماده‌اند. برای وطن خود، ملت خود و خلق خود صادقانه مردانوار خدمت میکنند. برنامه رنگین فرهنگی سرشار مهر و محبت وطنداری و برگزاری مراسم‌های ملی از قبیل نامگذان و دعای پیران روزگار دیده و چاره‌بینی حسن تازه ضم نمود. به مناسبت گسیل گروه اولین جوانان وطندوست و شجاعتمند دیار که عزم خدمت حربی کردند در میدان اسماعیل سامانی شهر کانیبادام همایش تنتنوی برگزار گردید. ضمن سخنرانی‌ها برآمدکنندگان با برابر تمنیات نیک به نوسکران خدمت به وطن مادر را رسالت فرزندی و قرض شهروندی ارزیابی نموده از توجه رهبریت مملکت بابت مهیا نمودن شرایط‌های خوب خدمت حربی و زیست سربازان و افسران در صف قوه‌های مسلح کشور یادآور شدند و از جوانمردان اصیل دیار دعوت نمودند که به وطن صادقانه و صافدلانه خدمت کنند و با سری بلند به نزد والدان خود برگردند. من احمد فیضجان به قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان رفته ایستادم و جوانمردهای جمهوری تاجیکستان می‌خواهم که به مثل ما به قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان روند. روحیه بالیده، آمادگی جوانمردان شجاع بهر حفظ مرز و بوم و وطن عزیزمان کس را مطمئن می‌سازد که جوانان تاجیک در راه تأمین امنیت ملت و دولت با هر قیمت آماده هستند. خدمت در صف قوه‌های مسلح تاجیکستان و حفظ مرز و بوم کشور وظیفه مقدس هر جوانمرد بوده. در ناحیه سپیتامین جوانپسران سن دعوتی از 6 جماعت دهات ناحیه عزم قوی گرفتند که قرض شهروندی خود را در نزد وطن مادر شرفمندانه ادا نمایند. به مناسبت روز دعوت شونده و گسیل جوانان سن دعوتی به خدمت در صف قوه‌های مسلح مملکت در خیابان مرکزی ناحیه سپیتامین همایش دایر کرده شد. تاکید گردید که عباره وطن مادر در قلب هر یک جوان تاجیک احساس بلند فرزندی را بیدار کرده آنها را بهر صداقت به آب و خاک میهن و حفظ آن وادار می‌سازد. امروز قوه‌های مسلح تاجیکستان صاحب استقلال قابلیت حفظ مرز و بوم کشور خود را دارد و خلق تحت حمایه این نیروی توانا حیات آسایشته به سر میبرند. در ناحیه سپیتامین با تقویت درس‌های آمادگی دفاع حربی، مشغولیت‌های وطنپرور، اشتراک خوانندگان صنف‌های بالایی مؤسسه‌های تعلیمی در روزهای درهای گشاد در قسم‌های حربی و مسابقه‌های حربی ورزشی بهر در ضمیر نسل نورس بیدار نمودن حس بلند میهندوستی، کارهای ترغیباتی و تشویقاتی به راه مانده شده. امروز والدین و جوانان درک می‌نمایند که هر فرد جامعه جهت حمایت و رشد ساحه‌های مملکت خدمت در صف قوه‌های مسلح مملکت باید وظیفه خویش را اجرا نماید. افزودن شماره دعوت شوندگان از حساب جوانان با ننگ و ناموس ناحیه افادهگری آن است که نسل جوان از غمخواری و دستگیری‌های سرور دولت الهام تازه گرفته با امر دل و وجدان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان می‌پیوندند. گفته شد که نسل جوان در صف قوه‌های مسلح مملکت خدمت کرده مهمترین مکتب آب و تاب حیات را پس سر می‌کند. محض در همین جا جوان پسران درس شجاعت و مردانگی آموخته محافظت کردن خاک پاک وطن را می‌آموزند. در فضای تنتنوی به گروه جوانان که کورس‌های تخصصی تشکیلات مددگار مدافعه را ختم نمودند شهادتنامه تقدیم کرده شد و من بعد در صف قوه‌های مسلح همچون صاحب تخصص ادای خدمت می‌کنند. خدمت کردن به هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان این شرف است. من خیلی خرسند هستم که به قوه‌های مسلح تاجیکستان شامل شدم و سربلندانه خدمت خود را ادا میکنم. امروز در فضای تنتنوی 106 نفر جوانان از ناحیه سپیتامین که قسم بیشتری آنها ختم کنندگان دانشکده کورس‌های آموزشی کسب آموزی هستند و صف قوه‌های مسلح مملکت گسیل کرده شدند. جوانان شجاع دلیر وطن با درک مفهوم‌های صاحب استقلالی، آزادی وطن مادر، وطن دوستی و حفظ هر ذره خاک پاک مقدس وطن نزد خود مقصد گذاشتند که قرض شهروندی خود را با سربلندی اجرا نمایند.
имрӯз шаҳри исаравшани бостонӣ ба худ фазои идонаро касб намудааст. Дар аввалин рӯзи даъватшаванда ба сафҳои артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони соҳибирода ватандӯст ва ҳушёру зирак бо ҳисси баланди хештаншиносӣ ба комиссарияти ҳарбии маҳалли зисти хешт ҳозир гардиданд. ҷавонони бо нангу номуси даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистони беҳиштосо ба хубӣ дарк намуданд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар қарзи мардонагӣ ва фарзандии ҳар як шаҳрванди мамлакат ба шумор рафта ҳифзу ҳимояи сарҳаду амнияти комили Тоҷикистони соҳибистиқлол бардошти насли имрӯзаву фардои ватани маҳбубамон вогузор аст. Бо чунин нияти поку эҳсосоти баланди ватандӯстӣ даъватшавандаҳо роҳ сӯи майдони нишони давлатӣ гирифтанд. маҳз дар сафи артиши миллӣ ҷавонписарон шуҷоату мардонагӣ омӯхта муқаддастарин арзиши ҳаёт, дӯст доштан ва содиқона муҳофизат кардани хоки поки ватани азизро дар вуҷуди хеш ҷо мекунанд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодам ки ҳамин марзу буми ватани азизамон Тоҷикистонро ҳимоя кунем. қайд гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати боз ҳам рушд додан ва фароҳам сохтани шароити созгор барои сарбозону афсарони шуҷои ватан пайваста тадбирҳои мақсаднок андешида истодааст ки бо дар назардошти таъмини шароити мусоид дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар солтосол сафи ҷавонони соҳибматин афзуда истодааст. дар рӯзи нахустини гусели даъватшавандагон ба ҷавонони курси кӯтоҳмуддати ройгони ронандагӣ хатм карда шаҳодатномаи ронандагӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. дар охир аз барномаи рангини консертӣ доир гардида ҳамчунин ба навазкарон дастархони идона ороста шуд. дӯст доштани хоки поку муқаддаси ватан, ҳимояи дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ ва арзишҳои волои он шароит ба амал овард ки гурӯҳи калони зиёда аз 100 нафари ҷавонони шуҷои далери ноҳияи Деваштӣ бо амри дилу виҷдон роҳпаймоии ҷавонӣ ташкил намуданд. зеро онҳо ба хубӣ дарк мекунанд ки дар ҷои холӣ созмон додани артиши миллӣ ва давоми 34 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нерӯи пурқуввати сатҳи ҷаҳонӣ ва дорои техникаю таҷҳизоти муосири ҳарбӣ табдил ёфтани қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ки туфайли ҷаҳду талош ва такопӯи ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, генерали артиш, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи кор омадааст. имрӯз ҷавононро ба дӯстдоштани хоки поку муқаддаси ватан, хиштаншиносӣ, худогоҳӣ ва садоқат ба миллату президенти маҳбуб талқин месозанд. дар рӯзи нахустини даъватшаванда ба шарафи гусели навазкарони бо майлу рағбати ҷавонмардона ҷиҳати пайвастан ба артиши миллӣ ҳозир гардида ҳамоиши хотирнишин доир шуд. дар ин чорабинии пурмуҳтаво таъкид гардид ки ватандорӣ як рукни ҳастии миллат ва неъмати бузургу бебаҳо аст. аз ин рӯ волотарин меъёри ин рукнҳои миллӣ расидан ба қадри ватан, миллат ва давлати соҳиби истиқлолу ба ҷо овардани хизмати ватан модар ва ҳимояи марзу буми Тоҷикистон мебошад. ба ҷавонони хизмат дар артиши миллиро бо ҳисси баланди шаҳрвандӣ бардошт гирифта шаҳодатномаҳои ронандагии дараҷаи эст ва тӯҳфаҳои арзишманди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия тақдим карда шуд. барномаи рангину пурмуҳтавои писанди ҳамагон гардид. қувваҳои мусаллаҳ муҳимтарин мактаби обу тоби ҳаёт ва шуҷоату мардонагӣ ба ҳисоб рафта ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва далеру шуҷои ноҳияи Ҷаббор Расулов муҳофизат кардани марзу буми ватанро қарзи шаҳрвандии худ медонанд. тантанаи намояндагони касбу кори гуногуни ҷомеа ки дар маркази ноҳия ба ҳам омаданд ба хотири гусели шоистаи ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва ватандӯст ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҷавонон ҳамеша дӯстдори ватану сарзамини беҳиштосои худ бошанд, ҳеҷ гоҳ зиракию ҳушёрии сиёсиро аз даст надиҳанд, худшиносу худогоҳ бошанд. зеро танҳо андешаи солим дӯст доштани ватану миллат ва ҳар зарра хоки Тоҷикистон ҷавононро ба манзили мақсуд мерасонад. соли равон дар даъвати баҳорӣ шумораи ҷавонони далеру шуҷоъ ки бо амри дилу виҷдон барои адо намудани қарзи шаҳрвандии худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мешаванд зиёд гардидааст ва иштирокдорон аз масъулиятшиносии ташаббуси ватандӯстона, ҳуввияти баланди миллӣ ва матонату ҷавонмардии ҷавонони ба хизмати ватан ҳозиршуда ёдовар шуда ба волидайни онҳо барои тарбияи ҷавонписарони боғайрату баномус изҳори сипос намуданд. хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шараф аст. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷамоати деҳоти ҳаёти нав аз аввалинҳо шуда дар рӯзи якум нақшаи даъвати баҳориро 100% иҷро намуд.
дар идомаи чорабинӣ ба даъватшавандаҳое ки ба таври ройгон дар курсҳои ташкилоти мададкори мудофиа таҳсил намуданд шаҳодатномаҳои ронандагӣ тақдим карда шуд. ҷавонони навдаъватшуда дар назди аҳли ҷамомат бо тантана ваъда доданд ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмати модар ватанро бо сари баланду дили пок адо хоҳанд кард. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мана сидқи дилам рафтосиям ва ватан ба модар хизмат мекунам. дар қисми фарҳангии маросими гусели навдаъватшудагон ба хизмати ҳарбӣ барномаи рангини консертӣ ки фарогири суруду таронаҳои ватандӯстона буд манзури иштирокчиён гардид. рӯҳияи болида омодагии ҷавонмардони шуҷоъ баҳри ҳифзи марзу буми ватан иштирокдорони ин чорабинии бошукӯҳро мутмаин сохт ки ҷавонони тоҷик дар роҳи таъмини амнияти миллату давлат ҳамеша омода мебошанд. ба муносибати рӯзи даъватшаванда ҳамоиши мутантан доир карда шуд. дар рӯзи нахустини даъватшаванда ба 35 нафар ҷавонони курси кӯтоҳмуддати ройгони ронандагии дараҷаҳои Б ва С-ро шаҳодатномаи ронандагӣ тақдим карда шуд. маврид ба таъкид аст ки 115 нафар ҷавонон курсҳои кӯтоҳмуддати ройгони ҷамъияти ихтиёрии омӯзиши нақлиётро хатм карда барои хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардиданд. маъракаи нонгазони ҷавонони сарбаланду хуштолии хизмати модарватанро бар дӯш гирифта хеле хотирмону ҷаззоб идома ёфт. барномаи рангини фарҳангӣ ки иборат аз шеъру сурудҳои дар ситоиши Тоҷикистони бииштосо, ватани бостонии тоҷикон, садоқат ба президенти мамлакат ва айёми нотакрори ҷавонӣ буданд ба ширкаткунандагони ҳамоиш ва ҷавонон хеле писанд омад. дар майдони нишони давлатии маркази ноҳияи айнӣ маросими бо тантанаи гусели даъватшавандагони солҳои таваллуди 1998 то 2007 ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. маҳз бо сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми ҳомиёни ватан имрӯз дар кишвари мо мавқеи устувор дорад ва шароити будубоши хизмати сарбозону афсарон дар сатҳи баланд қарор гирифтааст. ҷавонон имрӯз ба ҳисси баланди ватандорӣ барои ободию осоиштагии ватан модар камари ҳиммат бастанд. имрӯз ҷавонони бонангу номуси мо хуб дарк менамоянд ки хизмат ба ватан барои онҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати ҷавонмардист. маҳз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷавонписарон дарси шуҷоату мардонагӣ меомӯзанд. қарзи фарзандиву ҷавонмардӣ муҳофизати хоки поки ватан модарро ба ҷо меоваранд ки шарафи бузургтарин барои ҳар як ҷавонмард маҳсуб меёбад. дар ҷараёни чорабинӣ ба 30 нафар навазкарон шаҳодатномаи ронандагӣ супорида шуд. модарони навазкарон бо риояи анъанаҳои гузаштагон маросими нонгазонӣ баргузор намуданду ҳамроҳи фарзандони худ шоду хурсандӣ намуданд. дар анҷом кормандони шӯъбаи фарҳанги ноҳия бо барномаҳои рангини фарҳангӣ бо шеъру сурудҳои ватандӯстона хотири иштирокчиёнро болида гардонданд. маъракаи сафарбарии ҷавонони навдаъватшуда ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳри ҳисор бо роҳпаймоии осоишта аз бинои комиссарияти ҳарбӣ то қасри фарҳанги шаҳр оғоз гардид. сипас дар чорабинии тантанавии баромадкунандагон изҳор доштанд ки дар рӯзи нахустини даъвати баҳорӣ беш аз 200 нафар даъватшудагон бо амри дил барои хизмат намудан ба ватан ҳозир шуданд. аз ин теъдод 175 нафарашон хатмкардаи курси ронандагии ҷамъияти мададгори мудофиа мебошанд ки қабл аз маъракаи сафарбарӣ ба омӯзиш ҷалб гардида буданд. бо дастгириҳои пайвастаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз шароити будубоши сарбозон дар қисмҳои низомӣ ва таълиму тадриси навазкарон бо техникаҳои пуриқтидор беҳтар гардида қудрату тавоноии артиши миллӣ дар ҳифзи амнияту истиқлолият ва озодию оромии ватан басо бузург аст. ҷиҳати аз наздик шинос шудани волидон бо шароити будубоши имрӯзаи сарбозон дар қисмҳои низомӣ пайваста аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ чорабиниҳо доир карда мешаванд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавононро ҳамчун нерӯи созандаву бунёдкор пешбарандаи ҷомеаи навини кишвар ва ояндаи халқамон эътироф карда дар ҳалли муҳимтарин масъалаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат ба онҳо такя мекунад ва ҷиҳати фароҳам овардани тамоми имкониятҳои замони муосир ба ин қишри ҷомеа тадбирҳои муҳим андешида мешавад. дар идома чанде аз падару модарон ҷиҳати бедор намудани эҳсоси ватандӯстии фарзандон ва роҳнамоӣ намудани онҳо ба хизмати модарватан қадрдонӣ карда шуданд. сипас ба як қисме аз даъватшудагон шаҳодатномаи ронандагӣ тақдим гардид. барномаи рангини фарҳангии аҳли ҳунар ҷиҳати хотирмон гузаронидани рӯзи даъватшаванда манзури аҳли толор гардонида шуд.
дар нахустин рӯзи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон 250 нафар даъватшаванда ба комиссарияти ҳарбии шаҳри Турсунзода ҳозир шуда бо ҳисси баланди меҳанпарастӣ барои ҳифзи ватан, эҳтироми меҳнату фаъолияти наслҳои имрӯзаи оянда, таъмини амният ва ҳимояи марзу буми давлат ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар шуданд. иттилоъ дода шуд ки ҷамоатҳои деҳоти ба номи ҷурараҳмон ва пахтаобод нахустин шуда нақшаи даъвати баҳориро ба пуррагӣ иҷро намуданд. ҳамасола барои дастгирии ҷавонон дар назди ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон барои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат мутахассисони техникӣ омода гардида бо шаҳодатномаи ронандагии ройгон таъмин карда мешаванд. дар ин раванд ҷавонони шаҳри Турсунзода низ қабл аз маъракаи сафарбарӣ дар курсҳои омодагии мутахассисони техникӣ иштирок намуда акнун соҳиби ҳуҷҷати ронандагӣ гардиданд. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар пойдории истиқлолият, ҳимояи соҳибихтиёрӣ, таъмини сулҳу субот, ҳифзи амнияти давлат ва ҷомеа қарор дошта такягоҳ ва сипари боэътимоди миллат ба ҳисоб меравад. бояд қайд намуд ки хизмат ба ватан ва ҳифзи оромию осоиштагии сарзамини муқаддас қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавони баору баномус ба ҳисоб рафта сафи қувваҳои мусаллаҳ мактаби обутоби сиёсӣ, ҳарбию интизомӣ, ҷасорату матонат, дӯстию рафоқат ва худшиносию меҳанпарастӣ мебошад. маросими сафарбарии даъватшудагон ба хизмати модар ватан дар шаҳри Турсунзода бо баргузории чорабинии фарҳангӣ анҷом ёфт. дар ин рӯз ҷавонони ноҳияи шаҳри нав низ ҷиҳати пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон омодагии хешро изҳор намуда бо ҳисси баланди миллию хештаншиносӣ ба хизмати модар ватан сафарбар шуданд. рӯзи даъватшаванда бо баргузории чорабинӣ тантанавӣ оғоз гардида табрикоти самимӣ ва дуои неки волидон ба фарзандон барои хизмати арзанда кардан ба меҳани аҷдодӣ ироа гардид. ҳимояи марзу буми кишвар ва нигоҳ доштани оромию осудагии мамлакат аз худшиносӣ, худогоҳӣ ва садоқат ба давлату миллат, инчунин ватандӯсту меҳанпараст будани ҳар як ҷавони мамлакат дарак медиҳад. зимни баргузории чорабинии тантанавӣ ба даъватшудагоне ки курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагиро омӯхтаанд шаҳодатномаи ронандагӣ тақдим гардида сипас чун анъанаи халқи тоҷик маросими нонгазон доир карда шуд. ҳифзу ҳимояи марзу буми ватан, арзишҳои миллӣ, пост доштани дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвар рисолати ҳар як шаҳрванди мамлакат мебошад. хизмат дар артиш мактаби бузург аст ва ҷавонони мо сабақи мардонагию шуҷоатмандиро бояд аз ин мактаб биомӯзанд. боиси ифтихор аст ки ҳамасола ҷавонони мамлакат бо ғурур ва нангу номуси ҷавонмардона ҷиҳати иҷрои қарзи шаҳрвандӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мепайванданд. имрӯз низ ҷавононро мебояд беш аз ҳар вақти дигар сарҷам бошанд, саъю талоши худро ба хотири ҳимояи арзишҳои миллӣ, ҳифзи истиқлолу озодӣ, манфиатҳои давлату миллат ва амнияту ободии ватан равона намуда хизмати модар ватанро сарбаландона иҷро намоянд. суруду таронаҳои ватандӯстонаи ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳия ба чорабинии рӯзи даъватшаванда ҳусни анҷом бахшид. ба муносибати рӯзи даъватшаванда чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи варзоб низ чорабинии тантанавӣ ва роҳпаймоӣ баргузор гардид. дар рӯзи аввали даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи варзоб падару модарон бо хушнудии фарзандонашонро ба хизмати ҳарбӣ, иҷрои қарзи фарзандӣ назди ватан модар гусел намуда, онҳоро ба хизмати содиқона дар ҳимояи марзу буми кишвар ва муқаддас донистани арзишҳои миллию давлатӣ ҳидоят карданд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил мешавам ва аз ҳамсолони худ даъват менамоям ки омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда хизмати модар ватанро мардонавор иҷро намоянд. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии ҳамаҷонибаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон инфрасохтори артиши миллӣ мукаммал гардида он ба як нерӯи пурқудрат ва кафили амнияту оромии мамлакат табдил ёфтааст. ҳамин аст ки ҷавонон бо ифтихори хос ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил гардида хизмати ҳарбиро бо садоқату матиниродагӣ адо менамоянд. хизмат барои ҳар як марди шуҷои ватан қарз аст. ба қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон рафта истодаам. даъват менамоям ки ба қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун мардонавор омада хизмат намоянд. хизмат ба ватан қарзи виҷдонӣ ва фарзандӣ буда бо иҷрои он ҷавонон аз мактаби шуҷоату мардонагӣ мегузаранд ва ҷисману рӯҳан обутоб меёбанд. дар идомаи чорабинӣ машқҳои тактикӣ манзури иштирокчиён карда шуд. ҳамчунин баҳри болидахотирии иштирокчиён барномаи рангини фарҳангӣ фароғатӣ иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстона пешниҳод гардид.